агар аз фазои варзиш ҳарф занем, метавон гуфт ки Лионел Месси аз қафои Роналду ба кишварҳои араб ҳиҷрат карда нест, зеро эҳтимолан бо клуби Ал-Ҳилол созишнома бибандад. Рафтану нарафтан кори ӯ, лекин маро чизи дигар ба ҳайрат овардааст. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ аксе нашр шуд ки даромади Мессиро баъд аз бастани созишнома бо ин даста нишон медиҳад. Гуфта мешавад ки маоши ин бозингар дар як сол ба 400 миллион евро баробар мешавад. Дар акс ин маош бо моҳу ҳафтаву рӯзу соат ва ҳатто сония ҷудо карда мешавад ки дар як сония 13 евро маош мегирад. 13 евро бо сомони ҳудуди беш аз 150 сомонӣ аст. акнун нигоҳ кунед ки дар ҳамин қариб як дақиқае ки мо дар борааш гуфтем, Месси дар ин фурсат қариб 9500 сомонӣ пул кор мекунад. як хабари дигар ҳам дар мавзӯи Месси дорем. Дар саҳифаҳои шабакаҳои иҷтимоии Ӯзбекистон аксе чарх мезанад ки ҳам хандаовар асту ҳам ҷолиб. Дар ин акс шаҳоданомаи таваллуди кӯдаке нишон дода мешавад ки падараш номи ӯро Месси мондааст. аҷибаш он ки номи худи ин падар бошад Марадона будааст. Аз афташ ин оила тарихан мухлисони ашаддии дастаи Аргентина буданд. Бо ҳамин номи кӯдак Месси Каримов Марадона оғлу шудааст. Дар мо ҳам чунин кор рух додааст. Масалан, соли 2016 хабаре нашр шуд ки як зодаи Тоҷикистон баъди ба Русия кӯч бастан номи фарзанди худро аз Расул ба Путин тағйир додааст. Ин номро бо тавсияи бобояш ки яке аз ҳаводорони президенти Русия буд гузоштаанд.